ба даст овардани дунё ҳунар нест, якеро гартамонӣ дил ва дасту. Чашмон кам-кам маълума. Хай вақташ буд ин маскаам мекашам ман. подписчикҳо камтар зиёд шаванд, гап маска не, гап ҳақиқати кор буд. дар як ҷои 4 китоб гуфтагӣ буд ки гар ту хоҳӣ ки шарҳ омӯзӣ, боядат ҷидду ҷаҳду дилсӯзӣ. бародари озоди ман, бародари дилсӯзи ман, ба худатон шумо воре савол додагӣ чаро пештар одамҳо ғулом доштанд, ҳозир не, магар мо худамон ғулом шудем?